Эй рӯзадор, эй рӯзадор, рӯзат ба хайр, шомат ба хайр. Эй ошиқи Парвардигор, рӯзат ба хайр, шомат ба хайр. Аз хизмати Парвардигор дурат набинам як нафас. Эй уммати бо нангу ор, рӯзат ба хайр, шомат ба хайр. Рамазон шаҳри ишқу ирфон аст. Рамазон баҳри файзу эҳсон аст. Рамазон моҳи фитрати Қуръон, гоҳ таҷдиди аҳду паймон аст. Парвардигоро, то омадани моҳи шарифи Рамазон рӯзҳои ба шумор мондаанд. Ҳамаи моро ба ин дарвозаи раҳмат қабул бикун, то ки розу ниёзи хешро бо тоату ибодат, бо рӯзаю истиғфор бар ту иброз кунем ва аз мағфирати ту ва савобу самараи ин моҳи бузург мо насиб гардем.